салом алейкум дӯстони гиромӣ. Ман ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров ҳастам ва дар ин барнома мо дар бораи яке аз принсипҳои дигари мурофиаи судии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанем, дар бораи ошкоро будани муҳокимаи судӣ. Ин дар моддаи 19 Кодекси мурофиаи ҷиноятӣ оварда шудааст ва яке аз принсипҳои асосии баргузории мурофиаҳои судӣ ҳисобида мешавад. вале ки мо аллакай бештар медонем ки бо сабабҳои номаълум, аниқ нест ин сабабҳо, касе ифшо намекунад аз тарафи кормандони ё ки масъулони судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тарафи кормандони суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, бештар парвандаҳои пурсару садо дар СИЗО, дар маҳбасҳо ва дар дигар ҷойҳо, на дар суд, дар дигар ҷойҳо гузаронида мешавад. бинед, мехостам ҳамин моддаи 19-ро ба шумо тафсир кунам, ҳамчунин аз дигар қонунҳо, аз дигар талаботҳое ки аз ин бармеоянд ба шумо маълумот пешниҳод кунам, ки ошкоро будани муҳокимаи судӣ чист, дар кадом маврид парванда бояд пӯшида бошад ва чӣ маъно дорад ҳамин ошкоро будани муҳокимаи судӣ. моддаи 19 аз ду қисм иборат аст ва қисми якум мегӯяд, ки парвандаи ҷиноятӣ дар суд ба таври ошкоро муҳокима карда мешавад. диққат кунед, парвандаи ҷиноятӣ дар суд ба таври ошкоро муҳокима карда мешавад. дар ин ҷо наовардааст, ки парвандаи ҷиноятӣ дар суд ва ё дар дигар ҷойҳо ба таври суди сайёр ошкоро муҳокима карда мешавад. бояд гуфт, ки яке аз намуди гузарондани судҳо дар қонунгузории мурофиавӣ ҳаст, ҳам дар қонунгузории мурофиавии ҷиноятӣ ва ҳам дар қонунгузории мурофиавии гражданӣ. инро мегӯянд суди сайёр. вақте ки суд, мисол дар парвандаи гражданӣ, бо тамоми ҳайати суд хеста дар маҳалли зисти ҳамон ашхос парвандаро ҳал мекунад, ё ки дар маҳалли ҷойгиршавии амвол парвандаро ҳал мекунад. дар мавриди парвандаҳои ҷиноятӣ бошад, низ мумкин аст, ки муҳокимаи судӣ ба таври сайёр гузаронида шавад. вале дар кадом ҳолатҳо суд, ё ки дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, на дар қонун дар бораи судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, на дар кодекси мурофиавӣ дар бораи он гуфта нашудааст, ки суди сайёр чӣ хел гузаронида шавад, чӣ хел гузаронида нашавад. ягон меъёре, ки ҳамин муносибатро ба танзим медарорад, оварда нашудааст. вале маъмулан тибқи маънои қонунҳо, тибқи мантиқ, мурофиаи судии ҷиноятӣ ба таври сайёр, яъне ки берун аз бинои суд, дар ҳолатҳои зерин бояд гузаронида шавад. вақте ки яке аз иштирокчии мурофиаи судӣ дар беморхона аст, дар психбольница аст, намедонам, дар бистари ягон ҷо хоб аст, дар ин маврид мумкин аст, ки суди сайёр эълон карда шавад ва ҳайати суд бо шоҳиду прокурору адвокату дигару дигар ба ҳамон беморхона, муассисаи тиббӣ рафта мурофиаи судиро дар он ҷо гузаронанд. албатта ки маънои онро надорад, ки дар худи он палата, дар наздикии дигар беморон мурофиаи судиро гузаронанд. барои ин бояд, ки сардори муассиса як ҳуҷраи дигареро ба онҳо пешниҳод кунад, ки то ин ки онҳо мурофиаи судиро дар он ҷо гузаронанд. ин як ҳолат аст, вақте ки яке аз тарафи парванда дар беморхона, муассисаи тиббӣ нигоҳ дошта мешавад. ё ин ки вақте ки яке аз тарафи парванда, маъмулан ин судшаванда аст, дар маҳбас аст. дар ин маврид бештар дар он маврид судҳои сайёри чунин судҳои сайёр истифода бурда мешаванд, вақте ки масъала дар бораи шартан пеш аз муҳлат озод кардани шахс меравад. шарт нест, ки ӯро ба суд биёранд, дар ҳамон ҷо мумкин аст рафта судро гузаронанду ё ҷазои сабуктар ба ӯ таъин кунанд, ё ки ӯро шартан аз ҷазои ҷиноятӣ озод кунанд, ё ки намуди ҷазои
муассисаи ислоҳиро тағйир диҳанд. Дар ин маврид мумкин аст ки суди сайёр дар маҳбас эълон карда шавад ва дар он ҷо рафта мурофиа гузаронида шавад. Бояд гуфт ки тибқи қонунгузор оиди дар куҷо баргузор шудани мурофиаи суди сайёрӣ ҳатман ба тарафҳо дар муддати на камтар аз 5 рӯз бо пешниҳоди таъиноти судӣ хабар дода шавад. Хеле ки чӣ хеле ки дар Тоҷикистон мекунанд, саҳар занг мезананд, мегӯянд ки хезед биёед адвокататонро биёред худатон, мо мурофиаро аллакай сар кардем. яке аз сабабҳои дигар, яке аз омилҳои дигаре ки суди сайёр мумкин аст ки истифода бурда шавад, ин он мебошад ки мурофиа дар дигар суд баргузор мегардад. Фақат ба он хотире ки ин суд наздиктар аст ба ҷои содир шудани ҷиноят. он сабабҳое ки ҳамин суде ки ба он ҷо суди дигар омада мурофиаро мегузаронад, мавқее мебошад ки барои омадани шоҳидону ҷабрдидаҳо қулайтар аст, наздиктар аст. ё ин ки аз ҳама сабаби охирон, сабаби чоруми гузарондани судҳои сайёр дар муассисаҳои ислоҳӣ он мебошад ки парвандаҳои махсусан хатарнок ҳастанд, дар бораи амалҳои хатарнок ҳастанд, аз қабили амалҳои террористӣ ё ин ки амалҳои экстремистӣ мебошанд. Дар ин маврид мумкин аст аз барои бехатарии иштирокчиёни парванда мурофиа дар муассисаҳои ислоҳӣ гузаронида шавад. Чунин парвандаҳо мумкин аст гузаронида шавад. Вале чӣ хеле ки медонем, парвандаи охирони маҳбуси сиёсии Бузургмеҳр Ёров ки бо моддаи 247 айбдор карда мешуд, дар муассисаи ислоҳӣ дар СИЗОи рақами 1 шаҳри Душанбе гузаронида мешавад. қалоби ягон он чизе ки 4 сабаби гузарондани судҳои сайёр ки ман ба шумо пешниҳод кардам, ба ин тоғри намегирад. На Бузургмеҳр дар беморхона буд, на СИЗО наздиктар буд ба Бузургмеҳру ба муҳтарам судяу ҷабрдидаву дигар, на ин ки Бузургмеҳр ягон амали экстремистию ки террористӣ содир карда бошаду мумкини ҳуҷум ба идораи суд шуда бошад. Чӣ хеле ки гуфтам, дар қисми якуми модда оварда шудааст, парвандаи ҷиноятӣ дар суд ба таври ошкоро муҳокима карда мешавад. Дар ин ҷо қонунгузори мо бо ҳарфҳои сиёҳ дар варақи сафед гӯем ба русӣ навистааст, дар суд ба таври ошкоро муҳокима карда мешавад. Яъне ки парвандаҳои ҷиноятӣ мантиқан аз ин бармеояд ки бояд дар суд муҳокима карда шаванд, дар дигар ҷойҳо не. ва қисми дуюм мегӯяд ки муҳокимаи пӯшидаи судӣ танҳо дар ҳолатҳои дар моддаи 273 кодекси мазкур зикр гардида мумкин аст. Дар бораи талаботи моддаи 273 мо аллакай як барнома карда будем ва дар ин ҷо ман ҳоло ба шумо ҳаминро кӯтоҳ гуфта як бор дигар мегузарам. ин ҳамон ҳолатҳое мебошад ки тибқи он суд метавонад ки мурофиаи ҷиноятиро ба шакли пӯшида гузаронад. вале ин ҳам маънои онро надорад ки дар СИЗО, дар маҳбас, дар ягон ҷо дигар мумкин аст ҳамин муҳокимаи судӣ дар бинои судҳо ки зал доранд, толорҳо доранд, дар он ҷо гузаронида шавад бо шакли пӯшида. моддаи 273 мегӯяд ки суд бояд ошкоро будани муҳокимаи судии парвандаро ба ғайр аз ҳолатҳое ки он ба фош шудани сирри давлатӣ ва сирри дигаре бо қонун ҳифзшуда оварда мерасонад, таъмин намояд. муҳокимаи пӯшидаи судӣ инчунин бо таъиноти асосноки суд оид ба парвандаҳои ҷиноятии шахсоне ки ба синни 16 нарасидаанд мумкин аст татбиқ карда шавад. ба муқобили озодӣ ва дахлнопазирии ҷинсӣ ва ҷиноятҳои дигар бо мақсади пешгирии фош шудани маълумоти ҷанбаҳои маҳрамонаи шахсони иштирокчии парванда ё маълумоте ки шаъну эътибори онҳоро паст мезанад, инчунин дар ҳолатҳое ки онро манфиати таъмини амнияти иштирокчиёни мурофиа ва шоҳидон ё хешовандони наздики онҳо талаб мекунад, мумкин аст гузаронида шавад. фақат ана ҳамин ҳолатҳо мумкин аст ки муҳокимаи судӣ ошкорона пӯшида гузарад. дар дигар ҳолатҳо қонунгузор ба ин иҷозат намедиҳад. вале ки чӣ хеле ки мо мебинем,
бисёри парвандаҳо ба таври пӯшида мегузаранд. Даромадан ба биноҳои суд умуман ғайриимкон аст, агар шумо иштирокчии парванда набошед. Он ҳам агар шумо даъват ҳам накарда бошанд, иштирокчии парванда ҳам бошед, вале агар даъват накарда бошанд, ба он ҳам дар ин маврид ҳам шумо наметавонед иштирок кунед. ин яке аз хатогиҳо, яке аз ҷиноятҳое ки аз тарафи зердастони Шермуҳаммади Шоҳиён иҷро карда мешавад. бо иҷозати ӯ, бо дастури ӯ барои фош накардани амалҳои коррупсионии худи онҳо даромадан ба судҳои пӯшида ғайриқонунӣ дар Тоҷикистон гузаронида мешавад. дӯстони гиромӣ, мақсад аз он буд ки мо донем дар кадом маврид мурофиа пӯшида мешавад, дар кадом маврид амалии судя дуруст аст ё ки дуруст нест, оиди гузарондани мурофиаи пӯшида ё ки мурофиаи ошкоро, ва ба ҳамин лиҳоз тарзи ҳимоя кардани наздикони худ, тарзи ҳимоя кардани ҳуқуқ ва озодиҳое ки Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо кафолат додааст, барои шумо пешниҳод кардем. умедворем ки он маълумоте ки шумо гирифтед, шумо метавонед онро дуруст истифода баред, аз амал ва беамалии судя шикоят кунед. чунин таъинотҳое ки агар онҳо таъинот пешниҳод кунанд ба шумо, баҳс кунед, шикоят кунед аз болои чунин таъинотҳо, аз чунин амали судяҳо, шикоят кунед ба мақомотҳои болоӣ, ба мақомотҳои прокуратура, ҳарчанде ки дар шароити имрӯзаи волояти қонун ман 100% медонам ки шумо ғолиб нахоҳед омад, вале ақаллан барои вайрон кардани ҳамин системае ки ба ном адлия ҳасту, дар асл як системаи зулм аст, системаи яктарафаи коррупсионии дастгирии мақомотҳои қудратии Тоҷикистон ҳаст, як саҳми худро гузаронед. чунки ман фикр мекунам ки агар ҳарчанде мардум зиёд шавад, ҳарчанде мардум зиёд дар бораи ин сухан ронад, шикоят кунад, вокуниш кунад, мақомот худ ба худ маҷбур мешавад оҳиста оҳиста назоратро оиди тартиби таъин кардани муҳокимаҳои судӣ ошкоро ё ки пинҳонӣ зери назорати қатъӣ гирад, як тағйирот дарорад, илова дарорад, як назорати ҷиддӣ кунад ва ягон тағйирот хубие ҳам мумкин шавад. инак дӯстон, бо шумо ман Ҷамшедёров будам, ҳуқуқшиноси бунёди Бузургмеҳр. дар охир хоҳиш мекардам ки ба канали мо обуна шавед, ба барномаҳои мо лайк монед, писанд монед, комментария нависед, чунки ҳарчи бештар ютуб ба дигар ашхос барномаҳои моро тавсия диҳад. дар натиҷа ин амалҳои шумо барномаи моро ҳарчи бештар мардум тамошо мекунанд, дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худашон маълумоти бештар пайдо мекунанд, савияи дониши ҳуқуқии мардум баланд мешавад ва ин яке аз роҳи демократия кунунии ҷомеаи мо ҳисоб мешавад. ташаккури зиёд, дӯстони гиромӣ, то боздид.